дар ҳаёт ҳамон гуна зиндагӣ кунед ки ҳеҷ кас ҷои шуморо гирифта натавонад. аз кӯчаи телефон ҷавонмарде ба як хонадон занг мезанад ва мепурсад: алло, ассалому алайкум, ба шумо боғбон нозим нест? илтимос маро ба боғбонӣ ба кор гиред. ва ҷавоби рад медиҳанд. дуюмин бор мепурсад: ман ба андозаи ними пули боғбонатон кор мекунам, илтимос маро ба кор гиред, ман ба кор эҳтиёҷ дорам. боз ҳам ҷавоби рад медиҳанд. боз севумин бор хоҳиш карда мепурсад: ман барои шумо бепул боғбонӣ мекунам, фақат хӯрокаамро диҳед бас аст. ва боз ҳам дар ҷавоб мегӯянд: ташаккури зиёд барои зангатон, мо боғбони хело хуб дорем. ва ҳамаи ин суҳбатҳоро гӯш карда истода дар каноре марде менишаст ва он мард назди ҷавонмард меояд ва мегӯяд: ту дар назар бисёр бачаи ҳушёр менамоӣ. биё ман туро ба боғбонӣ ба кор мегирам ва ҳам музди хуб медиҳам. дар ҷавоб ин ҷавон мегӯяд: не амак, ташаккури зиёд. ман дар ҳамон хонадон боғбон шуда кор мекунам. фақат хостам донам ки қадру қиммати маро то чӣ андоза қадр мекунанд. як нуқта бас аст. ассалому алайкум. доим роҳатон равон ва саратон амон бошад.